миллионҳо нафар ин навори видеоиро дар YouTube тамошо карданд. онро Алексей Навальный, раҳбари мухолифони Русия таҳия кардааст. дар он Навальный исми чанд мардро ба забон меоврад ки ба гуфтааш моҳи август дар заҳролуд кардани ӯ даст доштанд. ман медонам ки маро кӣ заҳролуд кардан мехост. ман номҳои воқеии онҳоро медонам. номҳои сохтаи онҳоро ҳам медонам. аксашонро дар даст дорам. ин навори видеоӣ бар пояи таҳқиқоти муштараки матбуот ва созмонҳои таҳқиқоти Bellingcat, CNN, Der Spiegel ва Insider таҳия шудааст. ин гузориш бо ҷузъиёти хурдтарин исбот мекунад ки ФСБ давоми солҳои зиёд аз пайи Навальный буд ва билохира ӯро заҳролуд кард. онҳо роҳу ҳаракати ин нафаронро ба ҳангоми мусофиратҳо таҳқиқ карда диданд ки ҳамон қадар ки Навальный аз соли 2017 сафарҳо анҷом додааст, онҳо айни ҳамин корро дар канори ӯ карданд. як собиқ полковники ФСБ ба мо гуфт: назорат аз пушти Навальный хеле пеш шурӯъ шуд. ба фикрам 13 ё 15 соли пеш. мо дар чандин маъракаҳо бисёр вохӯрдаем ва як ёвари мо ҳамин чизро пай бурд ки ӯ таҳти назорат аст. ин чиз ҳеҷ гоҳ махфӣ набуд. Навальный дар ҳавопаймо ҳангоми парвоз аз Томск ба Москав рӯзи 20 август якбора бемор шуд. баъди он ки ӯ ба Олмон интиқол дода шуд, донишмандон аз чанд кишвари ғарбиву созмони манъи силоҳҳои кимиёӣ хулоса карданд ки Навальныйро бо заҳри навъи новичок заҳролуд карданд. иттиҳоди Аврупо ва Бритониё баъди ин ҳодиса чанд мақоми русро таҳрим карданд. Кремлин то ҳол ба такрор мегӯяд ки дар ин ҳодиса даст надорад, вале таҳқиқоти наве ки нашр шуд собит мекунад ки афроди Навальныйро таъқиб карда ҷосусони ФСБ буданд. таҳқиқот инчунин чандин занги телефонии миёни онҳо аз ҷумла мақомоти баландпояи ФСБ ва мутахассисони калони силоҳҳои кимиёиро ошкор кардааст. бешубҳа амалиёте ба чунин сатҳ ва давомнокӣ аз ҷониби каси дигаре ба ҷуз худи раиси ФСБ Бортников ташкил шуда наметавонист. онҳо чунин корро бидуни амри президент Путин ҷуръат намекарданд ки анҷом бидиҳанд. ҳарчанд дар таҳқиқоти гурӯҳи Bellingcat мушаххасан чунин хулосабарорӣ нашудааст, вале гузориш ишора мекунад ки яке аз афсарони ФСБ рост ба худи Бортников ва ӯ ба Путин гузориш медоданд. ин бори аввал нест ки президенти Русия ба ҳамла бо истифода аз силоҳи кимиёӣ гумонбар мешавад. муфаттишони бритониёӣ ҳангоми таҳқиқи заҳролудшавии собиқ ҷосуси рус Сергей Скрипал ва духтараш дар соли 2018 ба чунин хулоса омаданд ки зоҳиран ин ҳамларо худи Путин иҷоза додааст. собиқ афсари ФСБ инчунин гуфт ки миқёси амалиёт ба дахолати ФСБ ва Путин ишора мекунад. барои таҳияи нақшаи куштори одам маъмулан чандин ҳафтаву моҳҳо лозим мешавад. эҳтимолан онҳо интизори амр буданд. инро шояд мо ҳеҷ гоҳ нахоҳем донист. вале далелҳо кушандаанд. исбот мешавад ки давлати Русия ба терроризми давлатӣ роҳ медиҳад. комилан мушаххас аст ки амрро мақомоти баландпоя иҷоза дода, Путин бо он розӣ шудааст. Кремл то ҳол ба ин таҳқиқот вокуниш накардааст, вале рӯзи 17 декабр шояд Путин дар конфронси матбуотии солонааш дар ин бора чизе бигӯяд.